ассалому алайкум мардуи азиз, ассалому алайкум ба мардуми ғариб. Ҳама каса созакин, тенҷакин, корубортон маладисай, зинда бошин. Ана мухлисои ма ҳастин ҳамиҷо дохӣ. Бисёри бардуро хонахарам нестан, мегам мо хотири ҳамин чақчақҳои ту медурем тамошо мекунем. бардуи азиз, имрӯз 27 июлай. 27 июли соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 122 сомонӣ. дар имрӯза видео аки бачаё чак гӯш ка ана айкиҷо хона мисол рӯӣ кардагиан гап мезанам, гӯш кардеси зинда бошӣ. хона ҳастай дар ноҳияи рӯдакӣ, ноҳияи фархор, ноҳияи вахш, ноҳияи муъминобод ва шаҳри душанбе. квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи ёвонҷон. қызиқи видео ҳамие ки хонаи заминияи 100 000 сомониш мега. хонаи заминӣ 100 000 сомон. бардури ғариб шумо метавонед ки хонаи заминиро 815 000 рубл бихарен. хулоса намтари дар видео лайк монед, касе меҳмон бошед, подписаться кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. бардуи азиз, пешай хонаҳоро сар кардан барои мошеннико як видеоча тайёр кардагим. илтимос мекунам бардуи азиз, дар видео лайк монед, ҳамин видеоро подлиса кунед. мисол ҳама бидонад ки чӣ хел мошеннико мақсад пула медздан. бардуи азиз, дар ютуб мошеннико пайдо шудагие ки мисол занг мезана, шуморо мега ки ман мошин та мехарам ё хона та мехарам, ман дар 2-3 рубл партом, ман меом ҳамун суми партогита ай пеш расчёт мекунам. ягон кас да ягон сомонӣ, ягон рубл напартоед. вақте ки шумо сума мепартоед, сразу шуморо заблокируд мекунад. ва дӯстони азиз, агар шумо да код меояд, ягон кас да ягон код натиен. вақте ки шумо кода метиен, дарни приложени шумо медроя, чанд суме ки дорен, чанд рубле дорен, ҳамаша медзда. эҳтиёт чен. бардуи азиз, хонаҳои фурӯширо гап мезанем ва кам-кам чақчақа мекунем. дӯстони азиз, хонаи дисен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Лаҳур, деҳаи Галахона. 6 сутиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будай, светш ҳастай, ҳавзи овам дора, ҳуҷҷатҳои хона 100% мега, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. дӯстони азизам, нархи хона 100 000 сомонӣ мега, ба пули русӣ 815 000 рубл мешидай, ба пули тоҷикӣ 100 000 сомонӣ гуфтак бугӯ ака. ва бардуи азиз, ана арзон мешава, алишам мешава ба квартира дар ноҳияи рӯдакӣ болои суммету мега. мақсад ягон кас ай ноҳияи рӯдакӣ квартира дошта боша, ҳамин хонара метам болои суммету мега квартира мегирам. бардуи азиз, номрои телефони яка ҳастай, касе мисол 100 000 сомон да мехараш, ина занг бизанен, ё агар ай ноҳияи рӯдакӣ квартира дошта бошен, мисол ҳамин хонара мета болои суммета, мисол квартираи шуморо мегира. як хел вақт апашкоҳо занг мезананд, мегӯянд ки ҳамин савдотиҷа ту чӣ кораӣ? мегӯям ки маълими физкултура. мега ки хайна ҷои кор худат дадорӣ, ягон ҷои кор мо да биё. гуфтум гап нест. ина апашкоҳо шумо гӯш кунен, як ҷои кор шумо да ёфтам, касе хоҳишманден, анам я апашка да мисол бинависен, шумо да ёрдам мекунам. мо чӣ хел пулдор шудем? Ба шумо тарзи ба даст овардани пули бобаракатро мефаҳмонем. дар аввал бовар надоштам, вақте наздикунам гуфтанд ки кор дар Фаберлик моро пулдор сохт. таваҷҷӯҳ кардам, дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад, кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст. ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам, то маро аъзо кунанд. бепул аъзо шуда номнавис шудам. тариқи WhatsApp борҳоро пешниҳод карданд. интихоб намуда ба рӯйхати дӯстонам фиристодам.
яке духи харид, дигаре шампун, севуми бошад маҳсулотҳои дигар. Хулоскори мо авҷ гирифт ва борҳо дар дурездари хонамон меомаданд. аз ҷои нишаст пулкоркуниро ёд гирифтам. Ширкат ба ман маош ҷудо кард ва илова бар ин тӯҳфаҳои зиёд фиристод. шумо низ аз замона ақиб намонед. касе ки моро ай ноҳияи фархор тамошо кардесай дар комментара бинависа ки ман ай фархорам ина хонаи арзон. бардуи азиз, касе ки ай ноҳияи фархорен хонаи арзон ай бешухӣ нархиш беҳад хуб айне ки ака бовар ки меҳнат кардагия просто ака камтар залул мондай барои аму фурӯхтесай. гӯш кинен маълумот ча гап мезанам. хонаи фасони хушрӯ қарор дорад дар ноҳияи фархор, маҳаллаи уртабиз, болои заправкаҳо. 6 сотиқ замин дар хона як калидор дора. ремонтш бардуи азиз миёна будай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай, як кам аз шебен, як кам аз қим оварда рехтагия. мисол ягон ҷои хонада дар кор мешава. мактаб, балниса, мошинбозор, район наздикай. бардуи азиз, хона ҷои беҳтарин дайне ки пул мешид ҳози хидм мехаридимаш да. нарша гӯш кинене бача нарша бин. нархш бардуи азиз ай ҳамада арзон. и хеле нархи наво фақат дар ҳамин канали саудотиҷе бачаи ачкидор мебинен. барои ҳам каналда подписатсия кинен. нарш бардуи азиз 120 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагиам. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. من برادر ماشین دارد تاکسی میزنه گرانیت قزاقستان چلیابینسک. من سه ماشین دارن مراجعت کنین کدام ایمیگراسیون کارت بود شدگی رجیستراسیون بود شدگی هم مراجعت کنین میبرم میبیارم. در راه 3 روز وقتم میروه. انا گذاشتن گرانیت 5 ساعت وقتم میروه. رفت آمدن همش. این هم برادر مراجعت کنین میبراتون میبیاراتون. ساق سلام. در راه یگان کس غم نمیتیه. یک راه دا یگان کس نیست که شما را مان کنه. هیچ کاری نمیگیتون. میرن میبین تمام. бачаёча дар ин видео мо сахт меҳнат мекунем. бешухӣ барои меҳнатҳои мо лайка биҷихен. раҳмат мегӯм ки ҳама одамое ки моро мефаҳманд. бардуи азиз, хонаи дешен қарор дорад дар ноҳияи вахш. ноҳияи вахш беҳад ҷои зур айне ки як бор рафтагӣ бидун хонаи тағоим. хона дар ноҳияи вахш, ҷамоати ваҳдат, деҳаи султонобод. 13 сотиқ заминай дар хона кардагӣ. ошхона, баня, ҳоҷатхона, анҷомхона, оғил, навес дора. гирди хона як тарафаш маҳкамай, пулои русиро оварда бошӣ майдаш мекунӣ, се тарафи дигаша маҳкам мекунӣ. хулоса хона ҷои зур даида бардуи азиз. гирди хона як тарафаш маҳкам будай. мактаб, магазин, масҷид наздикай. касе хонара бихара 8 курпача, 8 шифр, 8 дига тахта падарка. бовар кунин да. эма ҳамин хидм бо ягон кичик дигара мебарам, метавам падарка. ина бардуи азиз. хулоса падарка бисёр дора, фақат харидор надора. харидораш 210 000 сомон мета. хонаи фасона аз ноҳияи вахш мехара. нархи зур айне ки як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. бардуи азиз, хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни бозори корвон, кӯчаи лолазор, пеши мошинбозор. пеши мошинбозор дабудай бардуи азиз, касе ки мисол мошин бизнес карда битона ҳам 1 солда хича мегира. ана бардуи азиз 1.5 сотиқ заминай 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. фаҳмидене бардуи азиз, 1.5 сотиқ замин 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ремонташ падъабой тайёрай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% будай. ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. хона бардуи азиз проекти зур қати вардоштагиай. ана 1.5 сотиқ замин 3 дар хонаи фасон, гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ. хона бардуи азиз аида хушудия намешава. нархиш ай ҳамада арзон гуфтисай 210 000 сомон. уна видеора қафо кунем, подвалам дошта барои мисол ягон банка манка ягон чӣ мондаам. хулоса бардуи азиз 210 000 сомон. и якада срочни пул дар корай. пул дар кор намешид, меган намефурӯхтам, просто як камтар зарур мондагим бароям фурӯхтесам гуфт.
хулоса бардӯи азиз 210 000 сомон ба пули русӣ 1 миллион 705 000 рубл мешидай. номерои телефон яка кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. занг бизанед, арзон мекунад бо. касе 5 миллион тамошо кардеса, дар комментария бинависа ки ака худат 1 соат ҳам гап занем, ва тамошо мекунам. зинда бошен. бардӯи азиз, хонаи фасоне десен қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Чашмаи Ҷӯшон, истироҳатгоҳи берун аз шаҳри Шарора. 14 сотиқ заминай дӯстони азиз. бо диққат гӯш кунед. 14 сотиқ заминай дар як ҳавлӣ ду хонае дӯстони азиз. дар як ҳавлӣ ду хона. мақсад ин тараф да хона боша, бо у тараф дам хонае. мақсад бардӯи азиз, хонаи тарафгиш 3 дархона дора мегас, ана хонаи у тарафгиш 2 дархона. ремонти ҳар ди хонаҳо замонавияй, обсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%ай ва бардӯи азиз як чига аёдам буромад, дар ин ҷа мешава ки ду оила зиндагӣ куна. барое ки дар як мисол ҳавлӣ 2 хонаай, и парада 3 дархона, у парада 2 дархона. ҳамаш қоидавӣ ошхона дора, 2 табания дора, ҳоҷатхона, анҷомхона, аловхона, ҳезмхона дошта дӯстони азиз, гирди хона маҳкам кардагӣ. бардӯи азиз, хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. нархиш 300 000 сомонӣ. як бор дига такрор мекунем ки ана 14 сотиқ заминай, да ин тараф 3 дархона, да у пара 2 дархона. мақсад ҳама чизи чораш қатъия дӯстони азиз, нархиш 300 000 сомонӣ. бардӯи азиз, квартираи фурӯшӣ ва алишӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Кароматулло Қурбон. доми 4 этажа, сехонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 74 метри квадратияй. ремонташ евроремонт кардагӣ замонавӣ ба дараҷаи олишай. обсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%ай. квартираро вақти фурӯхтан бисёри чизҳош меиста. мактаб, садик, магазин, балниса, масҷид наздик бидай. бардӯи азиз, нархи квартира 300 000 сомонӣ мега. 300 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагиам ва соҳиби ҳамин квартира мега ки алиша ҳам мешавад ба хона, дар мисол дар ҳамин ноҳияи Ёвон хонаи заминӣ боша, алиш мекуна мега. ҳуҷҷатоша хидм мекуна мета мега. бардӯи азиз, хеле ки гуфтам нархи хона 300 000 сомон арзон мешава, алиша мешава ба хонаи заминӣ дар ҳамин ноҳияи Ёвон. номерои телефони яка ҳастае, занг бизанед, маълумоти бештара бигирен. ханам хеле бардӯи азиз, ин ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз ҳамин видео ягон хонат маҳқул шидо ё не? ягон хона маҳқул шуда боша, хапа дам нагириш, бо мисол беташкилӣ ба бигардӣ. ташкилӣ кардан дар кор ягон гӯшбариёна, ягон оши якбаяга, ягон ҷузбизда хулоса. ва ин савдотиҷам хел мегарда охӣ. ачи киёшка нашидай, бовар кунен. бардӯи азиз, камкам шӯхӣ мекунам. зинда бошен, сарбаланд бошен. ана ва касе ки хона надора, худованд соҳиби хонааш куна. касе квартира надора, худованд соҳиби квартираш куна. бисёри одамо ана замин дам орзу доранд, мегӯянд ки як заминак бихарем, худованд соҳиби заминтон куна. худованд ба чӣ орзуи ҳавасе не ки дорем, ба орзуотон бирасем. бардӯи азиз, ин канали Саудотеҷиай, Кароли ютуб, Кароли гапзан. барои бардӯи азиз, форатон ки видеоҳои ма шумо да барава, ҳамин ҳар видео да мегӯм, форатон ки видеоҳои ма шумо да барава, подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, кие ки ма видео кардам, телефони шумо да мерава. подписатсия, лайк, комментарияҳои фасонтонаш да дорам. ва дар видеои пешина 3-4 комментария бардӯи азиз оз ямура мемонам, майда бихонем ку комментарияи кадомиш зурай ва шуморам комментария бинависен.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.